ёдгориҳои таърихи муаррифгари фарҳангу тамаддун таҳти ҳамин унвон дар осорхонаи вилоятии таъриху кишваршиносӣ ба номи авастои шаҳри Бухтар ҳамоиш баргузор гардид. Дар доираи ин ҳамоиш, ки баҳри ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ равона гашта буд, дарҳои осорхона барои тамоми дӯстдорони таъриху тамаддун ройгон боз гашт. дар осорхонаи таъриху кишваршиносии вилояти Хатрон зиёда аз 8000 нигораҳои нодири таърихӣ ба намоиш гузошта шуданд, ки онҳо таърихи хеле қадима доранд. ба ғайр аз он инчунин боз ёдгориҳои масалан маҳшур, ки онҳо ба ЮНЕСКО ворид гарданд, макети шаҳраки Тахти Сангин, макети ёдгории Аҷинатепа, шаҳраки Ҳулбуг, мадрасаи Хоҷа Машҳад, ки онҳо ба ЮНЕСКО ворид гардиданд, ки боиси ифтихори ҳар як фарди ватандӯси миллат ба ҳисоб меравад. роҳбаладон дар гӯшаҳои алоҳида ба суолҳои бешумори меҳмонон ё худ тамошобинони осорхона посух гуфта, пиромони нигораҳои қадимаю мавзеъҳои таърихӣ дар ҳудуди вилоят буда ва мусаввараҳои гирдовардашуда маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. дар ин ҷо макети тахти сангин ба намоиш гузошта шудааст. бузургтарин ёдгории ҷаҳонӣ, яъне ки дар давраи Юнону Бохтар ёдгории тахти сангин мебошад. тахти сангин асосан дар деҳаи Тешуктоши ноҳияи Қубодиён ҷойгир мебошад. тахти сангин асосан ба асрҳои 4-3 мелодӣ, яъне ки дар бар мегирад. барои он ин тахтро тахти сангин мегӯянд, ки ҳамаи дару девараҳои ин тахт яъне ки аз санг сохта шуда буд. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби масъулини осорхона ба иштирокчиён варақаҳои иттилоотӣ тақсим карда шуд. дар ин варақаҳо оид ба мавзеъҳои таърихӣ, қалъаю теппаҳои таърихи кӯҳандоштаи вилоят маълумоти зарурӣ пешниҳод гашт.